ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадед ба канали Қодиров Сайбурҳон. Бардаро мо бениҳоят бисёр хоҳиш кард ки бардар гоҳи фурӯшӣ дорум, биёд дар канал Парто. Бисёр хоҳиш кард ки биёд дар канал Парто, мо подписчи худам ду саргоҳи бениҳоят гоҳи хуб дошта, гоҳи Карпат гусоладор. Наҳора то охир тамошо кунед, подписатсия, лайк, абҷахин дастгири шумо пешраи мост. Бардаро инами гоҳ сеюм гусола шакадагай. бениҳоят гоҳи бузбала, гоҳи хонаи хичай, гоҳи Карпат. ина бардар дидасен сеюм гусола шай мега, дик гусола кадага, сеюм шай мега дидаги анхчон гусола кадагиша. Саште. Мега бардаро Карпат дагишта тошта ҷавоб мега Карпати тоза гусола кадага, сеюм гусола шай мега. Ина синаш осон шакай ҷӯшидан шуд, мо нишон метим шумо да. Ҳам пушам бузбалай гоҳи дроза. Дар рафти навор рози гоҳ аст, бардара ай навор наброин дик гоҳ айҷа ушам нишон метим, да бораш маълумот метим. Ира ҷӯшидан ш нишон те. Бардара гусола ки шумо дача чанд гузаши гусоли як ҳафтина шидеста мега. Я ҳафтина мега, ина ҷӯшидеса иш ки қабдагӣ нест. Бардара ин ҷӯшидан ш тамошо кунед. ина бардар ду чочи дигари шай. ина бара шира бин. ина ҷӯшидан абин. бес. خیلی وابشه عدد شات از نه بجوش بس بخیر بیا یا بالا شیرشون رو تیز بس بیا تیز شیر نشون تو یا بالا در اینجا نشون تو این شیرش تازه بس یا جوشیدن شدیدن باردارو دندانو شدیدن سیوم گوساله شای نمره تلفنی مرا میگه با نمره ختم خودت گپ زد میگه 911 21 72 гарантия шама хидмат мега бардаро мега саҳар бега 10 литр шир меда мега худ шабте мега нархира чанд сум мегӯй то нархира 16000 ям якм шоха Карпата Карпати лавангира 16000 сомон мега бо муомила дора дастсафка шакати худат бибинам мега худат гапдан мега худат бибин خیلی باردارو هم همیشه نمره ما زنگ میزنید خدمت کتی معامله میکنید دست صفکش هم باشه خدمت گام میزنه اینا باردارو میره خوش میکنیم یا برو میره های میکنه پوچش یا رنگش چنشون تی نه باردارو بیگو تسم یا بکش نشون تا اینا باردارو چلوک وابشه نیست بگردم های گو تماش کنیم باردارو یامش با خاطر شما اینا پشتی گو آبی چند قدره زینه شوید бениҳоят гоҳи хуба бардаро инаи гоҳ диден уш тамо успед намекунем уҷа минут 3 минут 14 шид уҷа 4 мешава инами гоҳ ҳозирашта занг бизанем бардаро номеро телефони ман 911 21 72 21 иша ҳозир мо сиёнка мекунем дигим навори мо да ҳам гоҳ ҳаста ҳам Қодиров Сайбурҳон каналда мепартоем ушта ушам фурӯшиай ушам Карпатай ушам бениҳоят гусолак бақача як моҳа ина ишам иша якм мо занг бизанем бардаро ина иш нарх 16000 сом бо муомила дора уш адел навози мо видео мекунем то наворанда худо нигаҳбонатон касби кораматон да барор мехоҳам